دوشنبه خونه امید فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома омодагӣ ба интихобот, ташкили ҳавзаи участкаҳо ва муаррифии барномаҳои пеш аз интихоботӣ номзадҳо. дар ҳама ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани муҳимтарин чорабинии сиёсии кишвар дар соли 2025 омодагиҳо дар сатҳи баланд ҷараён дорад. бунёди 250 иншоот дар ноҳияи вахш. кишти баҳорӣ, имкониятҳои нави техникӣ дар ноҳияи Пархор муаррифӣ карда шуд. татбиқи ҳадафи чорумии стратегӣ, ифтитоҳи 36 иншооти саноатӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. қаблан талаботи бозори дохилӣ бо ин се намуди маҳсулот асосан аз ҳисоби воридот қонеъ карда мешуд. масъулони корхона ҳам нақша доранд ки талаботи бозорро пурра аз ҳисоби истеҳсоли ватанӣ таъмин кунанд ва ҳамзамон дар оянда содироташро ба роҳ монанд. обхезӣ дар Ботсвана ва хуруҷи беморӣ дар Филиппин. омодагӣ ба баҳору наврӯз, кабудизоркунӣ дар шаҳри Душанбе. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои амнияти кишвар баргузор гардид. дар кори ҷаласа аъзои доимӣ ва аъзои шӯрои амният, кормандони дастгоҳи шӯрои амният, роҳбарони сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот иштирок намуданд. дар ҷаласа вазъи таъмини амну субот, волояти қонуну тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва таҳкими қудрати дифоии давлат баррасӣ шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин доир ба таъмини амнияти миллӣ, волояти қонун, омодагии доимии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, мубориза бо ҷинояткорӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна ҳодисаҳои нохуш супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки ба баланд бардоштани савияи дониши мутахассисон аз худ намудани техникаю таҷҳизоту технологияҳои муосир ва истифодаи зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир карда шавад. дастуру супоришҳо вобаста ба пешгирӣ аз ҷиноятҳои террористиву экстремистӣ, муомилоти ғайриқонунии маводи нашавар ва қочоқи он, ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ ва мубориза ба онҳо дода шуд. оид ба масъалаҳои дар ҷаласаи шӯрои амният муҳокима шуда қарорҳои дахлдор қабул гардид. нерӯгоҳи барқи оби Роғун аз ҷумлаи бузургтарин иншооти гидроэнергетикӣ аср маҳсуб меёбад. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар корзори нангу номус бо суръат идома доранд. низоми нерӯгоҳ дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун тавре сохта мешавад ки муҳлати истифодаи он дарозмуддат ва устувор буда дастрасӣ ба нерӯи барқи аз нигоҳи экологӣ тозаи сабз имконпазир мешавад. айни ҳол ҳамкорамон Ҷаҳонгир Сафарализода дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун қарор дорад ки мустақиман бо ӯ пайваст мешавем. марҳамат Ҷаҳонгир. ташаккур ҳамкорони азиз. воқеан нерӯгоҳи барқи оби Роғун ки сохтмони он ҳоло дар шарқи Тоҷикистон дар руди вахш бо суръат идома дорад, яке аз бузургтарин нерӯгоҳҳои барқии обии дунё буда дар ҷаҳон назир надорад. дар ҳолати пурра анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ дар ин таҳи бузурги гидроэнергетикии мамлакат барои рушд ва пешрафти иқтисоди Тоҷикистон заминаи боэътимод фароҳам оварда мешавад. тамошобинони азиз, айни ҳол мо имкон дорем бо яке аз сохтмончиёни бузурги ин иншооти аср суҳбате дошта бошем. марҳамат.
من سعیدов عبدالرحمن به حیث استحصالاتچی در شرکت مهندسی تاجیکس گیم کار و فعالیت می‌نمایم. کارهای ساختمانی در این انشاءات گیدروانرژتیکی مملکت چگونه پیش می‌رود؟ عین زمان شرکت تاجیکس گیم کارهای وصل و نصب آهن‌فروزان و کارهای آرماتوربندی و بتانخوابانی با یک سطح و صفت اعلی در نقب آبپرت‌های استیج 4 با یک سرعت بلند رفته ایستاده است. کارها از هر روزه از جانب کارفرما و صفت نظارت تحت نظارت بوده، کارها با یک سطح صفت عالی رفته ایستاده است. در قلب کوهستان سربلند تاجیکستان که نیروگاه برق آبی روغون مثل یک معجزه عظیم وجود دارد، از تکنیک زمانوی و نوگانی‌های تکنولوژی استفاده موثر به عمل می‌آید. نیروگاه برق آبی روغون که ساختمان بزرگ عصر به حساب رفته با 335 متر بلندی یکی از بلندترین سربند در جهان به حساب می‌رود. روغون در روشنایی چراغان فروزان خود نه فقط روشنایی برق بلکه روشنایی بخت و طالع، روشنایی خیرت و فضیلت، روشنایی دل و دیده آینده درخشان خلق ما را تجسم می‌نماید. طبق نقشه تا این زمان چه اندازه کارهای نقبی ساختمان قبط 4 به اجرا رسیدند؟ کارهای نقب قبط 4 کارهای حفاری و کارهای نقبی با پرگی به انجام رسیده. این زمان در تیکت 1323 کارهای آرماتوربندی و بتانخوابانی جریان دارد و این چنین کارهای وصل و نصب آهن‌فروزان و کارهای کفشگری رفته ایستاده است. کارهای کفشگری باشد هر روزه از جانب نمایندگان صفت و آزمایشی با پورگی تحت نظارت می باشد. این روزها کارهای ما با یک سطح و صفت اعلی با یک سرعت بلند روزهای وعده داده شده به اتمام میرسانیم. شما صدای ما رو میشنوید؟ بله جهانگیر، ما شما رو میشنویم. این حال ما قرار داریم در نقب ساختمانی قبط 4 که در اینجا علاقه خنده می شود. کسی باور نداشت که روغون بنیاد می شود. محض تلاش های شبانه روزی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان بود که روغون بنیاد می گردد. البته با دستگیری و جانیساری های خلق نجیب تاجیک، ساکنان وطندوست و صادق و زحمتکش این سرزمین، این کاخ نور بنیاد شده ایستاده است. ما توانستیم جهان را با این حقیقت تاریخی روبرو گذاریم که خلق باننگ و ناموس تاجیک با سروری پیشوای معظم و شجاع خود ناممکن را ممکن گردانیده افسانه را به حقیقت تبدیل می‌دهد. همین طور نه؟ البته ما جوانان با یک روحیه بلند، با یک استعداد بلند گفته می‌توانیم که امروزها ما از سطح کارهای حفاری تا بتانخوابانی تا وصل و نسل و آهن‌فروزان 90% کارمندان ما جوانان میباشند. جوانان امروز با یک رشد و ملکه بلند دوستداران این وطن است، با یک روحیه بلند، با یک اقدام نیک، ما با یک سر بلند گفته میتوانیم که ما جوانان از عهده این کارها گرچه دشوار هم که باشد برآمده میتوانیم. خوب به سردی‌ها نگاه نکرده کارهای ساختمانی در نیروگاه برقی آبی روغون با سرعت ادامه دارد و لحظه ختم نمیگردد. گرچه سردی‌ها هم که باشد امروزها هر روزه ما طبق طلبات، طبق جدول‌های دستورالعمل‌های گرفته پیش ما کارها را با یک سطح و صفت اعلی با یک سرعت بلند به پیش برده ایستاده ایم. کارهای ما هر روزه از جانب کارفرما و شرکت‌هایی که تحت نظارت آن کار میکنیم تحت نظارت بوده و امروز با یک ملکه بلند با یک رویه بلند کار را پیش برده ایستاده ایم. ما مشاهده میکنیم که اینجا کفشگران کفشر میکنند. آنها کدام نمود متل را برای مستحکم گشتن نقش استفاده میکنند و در چه مدت باید کارها انجام یابد؟ شما این زمان شما شاهد حال هستید که کفشگران ما کارهای کفشگری و آهن‌فروزان که شاپ‌ها میکنن، ما هر روزه کارها را ما طبق آزمایش گذرانده در این متل فروزان کارها را با یک سطح و صفت بلند کفشگران ما به انجام رسانیده ایستادند و کارهای کفشگری ما مکانیزمی که با آنها ما کارهای کفشگری را انجام دادن میتوانیم کارها این مکانیزم ها از جانب بین المللی گذشته و به وارد کارگاه شده به ما واگذار کرده میشود. کارهای ما هر روزه
корҳои васлу насли металлфурӯзонро ба анҷом мерасонем. кадом ширкатҳои ватанӣ барои бунёди ин нақви бошукӯҳ саҳми арзанда доранд? яке аз ширкатҳои бонуфузтарин ин бошад ширкати тоҷиксгей мебошад ки айни ҳол дар саҳми бузурги худро дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун саҳмгузор аст. воқеан ширкати тоҷиксгейм на дар дохили кишвар ва баъдан дар хориҷи кишвар ҳам корҳои вогузоршударо ба зимма гирифта айни ҳол ҷавонони мо дар берун аз кишварҳо ҳам корҳои васли насл ва пайвасткунии гидроагрегатҳоро ба зимма гирифта корҳоро ба анҷом расонида истодаанд. дар бунёди ин иншооти бузурги аср аз сохтмончиён чӣ масъулиятро талаб менамояд? дар бунёди ин сохтмони азими аср ҳар коре ки мо ба анҷом мерасонем таҳти назорат буда бо як сатҳу сифати олӣ бояд мо ба анҷом бирасонем, зеро барои ояндаи давлату миллати мо ин як сами арзанда аст ки мо бояд ҳар як коре ки мекунем, гарчи ҳар як арматуре ки мо мебандем ё симе мебандем, ин воқеан бо як сатҳу сифати аъло бояд ба анҷом бирасад. шукрона мекунем аз ободии давлату миллати хеш, аз ободии истиқлолияти хеш ки имрӯзҳо мо як давлати соҳиб истиқлол дорем ки чунин ҷавонони бо нангу номуси ватан дар ин иншооти аср бо як рӯҳияи баланди ҷавонмардӣ гуфта метавонем ки аз ӯҳдаи ин корҳои вазнинам ки бошад гарчи дар хунукию сардӣ бо як рӯҳияи баланд мебонем. шукрона мекунем, пешшукронаи пешвои муаззами миллати худро мекунем ки имрӯзҳо пешвои муаззами миллат рӯҳияи баланд медиҳад ва мо ҷавонон суханҳои пешвои муаззами миллат бар худ як шиоре кунем ки мо ҷавонон имрӯзҳо корҳои бар зиммаи худдоштаро бо як сатҳу сифати аъло ба анҷом бирасонем. имрӯз нерӯгоҳи барқи обии Роғун тибқи дастуру раҳнамоӣ ва ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба арсаи нангу номӯз майдони заҳмату меҳнат чун рамзи воқеӣ ватандӯстию меҳанпарастӣ кафолати ободии имрӯзу фардои мардуми сарбаланди Тоҷикистон сарсабзии давлати соҳибистиқлол ва миллати офарандаю бунёдкори тоҷик табдил ёфтааст. таърих имрӯз бар дӯши миллати озодаву худшиноси тоҷик рисолати бузург бунёди кохи нурро вогузор намудааст ки ин ҳам масъулияти азим ва ҳам ифтихору шарафи бузург аст. чунин масъулият ва шарафи бузурги миллиро коргарону кормандони ин иншооти тақдирсоз таҳти раҳбарию раҳнамоии мутахассисони варзидаю корозмуда хуб дарку эҳсос мекунанд ва барои пешбурди хушсифати корҳо аз шароиту имконият пурсаман истифода мебаранд. ҳазорон фидоёни роҳи дурахшони мамлакат шабу рӯз дар майдони кохи нерӯгоҳ заҳмат кашида бо ғурури рустамона ҷиҳати дар фурсати кӯтоҳ ба истифода додани Роғун заҳмат кашида истодаанд. маст талошҳои шабонарӯзии фарзанди фарзонаи миллат абармарди дунёи сиёсат сулҳофару ваҳдатофару наҷотбахши миллат шахсияти нодири таърихӣ пешвои муаззаму маҳбуби тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки Роғун бунёд мегардад. Роғун афсона нест, Роғун ҳақиқат аст. ҳамкорон ташаккур. бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки ҳамкорамон Ҷаҳонгир Сафарализода буданд аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун. идомаи ахбор. 2 марти соли 2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқи вилоятҳо, шаҳрноиҳаҳо ва ҷамоати шаҳраку деҳот гузаронида мешавад. ҳоло омодагиҳо ба ин тадбири сатҳи баланд ҷараён дошта дар кишвар ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ ташкил карда шудааст. Наврӯзшоҳ Азизулло гузориш медиҳад. дар кишвар барои интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 41 ҳавзаи якмандатӣ ва 3513 участкаи интихоботӣ ташкил карда шудааст. то имрӯз дар кӯчаву хиёбонҳо шиору овезаҳои тарғиботӣ насб гардида номзадҳо барои тарғибот аз ҳама имкониятҳо истифода мекунанд. ҳоло корҳои тарғиботӣ ва муаррифии барномаҳои пеш аз интихоботии номзадҳо намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ ҷараён дорад.
дар 776 толор дар шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар барои муаррифии барномаҳои пеш аз интихоботии номзадҳо шароит фароҳам карда шудааст. инчунин ҳамарӯза аз ҷониби ҷавонони фаъолу ташаббускор аксияҳои тарғиботӣ гузаронида мешавад. комиссияи ҳавзавӣ ва участкавии интихобот тибқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихобот фаъолият мекунад. аз 6 ҳизби сиёсие ки расман дар кишвар фаъолият мекунанд номзадҳои худро ҳам ба ҳавзаи ягонаи умумҷумҳуриявӣ ва ҳам ба ҳавзаи якмандатии интихобот пешбарӣ намуданд ва аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи ягонаи умумиҷумҳуриявӣ 68 нафар номзадҳо аз ки тавассути рӯйхатҳои ҳизбӣ аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ пешбарӣ шуда буданд ба қайд гирифта шуданд. инҳо аз ҳизби аграрии тоҷикистон 13 нафар, ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон 13 нафар, ҳизби коммунисти тоҷикистон 5 нафар, ҳизби демократи тоҷикистон 3 нафар, ҳизби социалистии тоҷикистон 6 нафар ва ҳизби халқии демократии тоҷикистон 28 нафар мебошанд. дар маҷмӯъ дар ҳавзаи ягонаи умумҷумҳуриявӣ 68 нафар номзадҳо ба қайд гирифта шуданд. инчунин дар 41 ҳавзаи якмандатии интихобот аз ҷониби комиссияҳои ҳавзавии якмандатии интихобот 152 нафар номзадҳо ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд ва бояд тазаккур дод ки ҳамаи ин ҳизбҳо яъне 6 ҳизби сиёсие ки мо онҳоро зикр кардем номзадҳои худро дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот ҳам пешбарӣ намуданд. дар маҷмӯъ аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот 75 нафар номзад ва пешбарӣ карда шудааст ва 77 нафар номзадҳои боқимонда тавассути худпешбарӣ пешниҳод шуданд. то санаи 17 феврали соли 2025 дар сатҳи ҷумҳурӣ аз ҷониби комиссияҳои ҳавзавии интихобот 457 вохӯрию мулоқотҳои якҷояи номзадҳо ба вакилӣ баргузор карда шуданд. ҳамзамон бо ин ҳизбҳои сиёсӣ тибқи нақшаи мувофиқашуда вохӯриҳои худро алоҳида дар шаҳру ноҳияҳо гузаронида истодаанд. дар маҷмӯъ дар интихобот 6 ҳизби сиёсӣ намояндагони худро пешбарӣ карданд ва шаҳрвандон метавонанд шахси арзандаи худро интихоб намоянд. шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон ки то рӯзи интихобот синаш ба 18 расида бошад ҳуқуқи интихоб кардан дорад. дар ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ тибқи талаботи қонунгузорӣ барои интихобкунандагон имконият фароҳам оварда шудааст. ҳамарӯза аз ҷониби комиссияи ҳавзавию участкавӣ дар ин самт корҳои зарурӣ ба итмом расонида мешавад. интихобот дар ҷумҳурии тоҷикистон тантанаи демократия эътироф гардидааст ва дар асоси конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон халқ баёнгари ҳокимияти давлатӣ буда онро ба воситаи вакилони худ ё бевоситаи вакилони худ амалӣ менамоянд. участкаи интихоботӣ рақами 3, ҳавзаи интихоботӣ рақами 3, интихоботи якмандатаи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз омодаи интихобот буда барои овоздиҳандагон ҳамаи шароитҳо муҳайё гардидааст. комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаҳди дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ баргузор намудани маъракаи муҳими сиёсии интихоботи вакилони халқ 2025 марҳилаи 4-уми омӯзиши ёки семинарҳои омӯзиширо бо аъзои комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавӣ ба итмом расонид, яъне ки дар ҷараёни ин семинарҳое ки рӯзҳои 21-24 дар шаҳру 21-24 феврал дар шаҳру ноҳияҳо баргузор карда шуданд вобаста ба омода намудани участкаҳои интихоботӣ ба рӯзи овоздиҳӣ ва дигар масъалаҳои ташкилие ки маҳз ба рӯзи интихобот вобастагӣ доранд семинарҳои омӯзишӣ гузаронида шуданд. иштироки шаҳрвандон дар фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва худидоракунии маҳаллӣ дар асосҳои баробар чун тавассути намояндагони интихобкардаи онҳо амалӣ мешавад ифодаи соҳибихтиёрии халқ ва шакли амалишавии принсипи ҳокимияти халқ аст ки дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар шудааст. 6 ҳизби сиёсӣ намояндагони худро аз ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва ҳам ҳавзаҳои якмандатии интихобот пешбарӣ намуданд. мақсади тамоми фаъолияте ки комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон, комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавии интихобот дар масъалаи боло бурдани сатҳи огаҳии мардум, сатҳи маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқии мардум оид ба масъалаҳои интихобот анҷом дода истодаанд. маҳз ҳамин аст ки интихобкунандаи мо имрӯз
مسئولیت اشتراک در انتخابات را درک کند و آن واخوری ملاقات‌هایی که امروز تشکیل کرده شده ایستادن از جانب نامزدها و وکیلی و حزب‌های سیاسی هم مقصدش از آن است که انتخاب کننده امکان شناختن و انتخاب نامزد ارزنده و حزب ارزنده را داشته باشد. انتخابات نشانه مهم جامعه دموکراتی بوده. آوازدهی در آن سهمگذاری برای آینده درخشان تاجیکستان صاحب استقلال است. آوازدهی در انتخابات از ساعت 6 آغاز شده تا ساعت 20 ادامه می‌یابد. در همه حوزه و участкаҳои интихоботӣ ҷиҳати дарсади баланд гузарондани муҳимтарин чорабинии сиёсии кишвар дар соли 2025 омодагиҳо дар сатҳи баланд ҷараён дорад. мардум вакилони худро ба мақоми олии қонунгузори кишвар, маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, ҳамчунин маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқи вилоятҳою шаҳру ноҳияҳо ва мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот барои 5 соли оянда интихоб мекунанд. наврусиёи азизулло, фарҳоди восе, ахбор. امروز با ابتکار کمیسیه حوزوی انتخاباتی یک مدته شاه منصور 3 اوید به انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در دانشگاه ملی تاجیکستان نمایندگان حزب‌های سیاسی با انتخاب کنندگان حدود حوزه انتخاباتی یک مدته شاه منصور 3 واخوری دایر نمودند. ذکر شد که تاجیکستان چون مملکتی در مسیر تحکیم دموکراتی قرار داشته دوامی سالهای صاحب استقلالی برای تقویت موقع نهادی انتخابات در جامعه بالا بردن اعتماد مردم به انتخابات همچون معرکه مهم سیاسی و تامین تطبیق ثمرناک حقوق انتخاباتی شهروندان چراهای بنیادی را عملی می‌سازد. انتخابات در تاجیکستان چون نهادی نظامساز اعتراف شده در شکل کامل تشکل یافته فعالیت دارد. در ادامه مسئولان حزب‌های سیاسی و نمایندگان آنها برنامه‌های پیش از انتخاباتی حزب‌ها را معرفی نمودند. تاکید گردید که دولت به شهروندان، نامزدها و حزب‌های سیاسی در دوره پیش از انتخابات تشویقات بردن را موافق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان تامین نموده است. در این زمینه شروع از 10 فوریه سال 2025 در حدود участка و حوزه‌های انتخاباتی واخوری مسئولان حزب‌های سیاسی، نامزدهای در حوزه‌های یک مدته به قید گرفته شده و شخصان با اعتماد آنها به ممانعت تبلیغات پیش از انتخاباتیشان را برگزار نمودند. امروز در ناحیه فردوسی واخوری نامزدها با وکیلی مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، مجلس‌های محلی وکیلان خلق شهر دوشنبه و ناحیه فردوسی با انتخاب کنندگان برگزار گردید. شخصانی با اعتماد نامزدها هدف و ماهیت برنامه پیش از انتخاباتی نامزدها را به انتخاب کنندگان معرفی نمودند. در ادامه مهمیت معرکه انتخابات و نقش آن در رشد دولتداری ملی، دستاورد و پیشروی‌های اقتصادی و اجتماعی شرح داده شد. تأکید گردید که انتخابات معرکه مهم سیاسی به حساب رفته، اشتراک فعالانه هر یک ساکن کشور در این روز برای انتخاب آینده باثبات و درخشان خویش مهم ارزیابی می‌گردد. از این رو از تمام انتخاب کنندگان دعوت کرده شد که سنه 2 مارس سال روان در انتخابات اشتراک نموده به نامزدهای ارزنده آواز دهند. استقلال دولتی همچون زمینه مهم تشکل دولتداری مستقل برای تاجیکستان مرحله تاریخی نو را باز نمود. در این زمینه انتخابی راه دموکراتی رشد تقاضا می‌نمود که در تشکل حاکمیت سیاسی اراده مردم به این نوبت گرفته شود. با این مقصد بنیاد نظام نو سیاسی و در این زمینه آن تأسیس نهاد انتخابات چون مکانیزم تطبیق مناسبت‌های دموکراتی عملی گردید. در تالار دانشگاه دولتی کلاب به نام ابو عبدالله رودکی واخوری نامزدهای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان با وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و حوزه یگانه عمومی جمهوریوی با انتخاب کنندگان برگزار گردید. در واخوری قید گشت که جمهوری تاجیکستان همچون دولت حقوق بنیاد و دموکراتی تامین و حمایت نمودن حقوق و آزادی‌های سیاسی شهروندان در انتخابات و اشتراک حیات سیاسی را کفالت می‌دهد. ابراز شد که برنامه پیش از انتخاباتی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان که در انجمن 15 حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان قبول گردید همچون حجت راهنما سمت‌های مهمترین رشد تاجیکستان را برای سال‌های 2025-2030 پیش بینی می‌نماید. از انتخاب کنندگان دعوت به عمل آورده شد که سنه 2 مارس در انتخابات که معرکه مهم سیاسی به حساب می‌رود فعالانه اشتراک نموده به نامزدهای ارزنده آواز دهند. در تالار مؤسسه دولتی تعلیمی دانشگاه دولتی دانغره واخوری نامزد به وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه انتخاباتی یک مدته دانغره 36 با انتخاب کنندگان برگزار گردید.
зимни вохӯрии мазкур баромадкунандагон оид ба интихоботи даъвати нави маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва дар ин самт оид ба зарурияти баргузории вохӯриҳои номзадҳо бо интихобкунандагон андешаҳояшонро иброз намуданд. ҳамзамон шахси боэътимоди номзад оид ба ҳадафу мақсад дар самти татбиқи сиёсати давлатӣ ки дар барномаи пеш аз интихоботии номзад инъикос ёфтааст баромад намуд. пас аз муаррифии барномаи пеш аз интихоботӣ доир ба муҳимияти интихобот ва нақши он дар таҳкими давлатдории миллӣ, дастоварду пешравиҳои соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ҳимояи манфиатҳои давлату миллат, ҳифзи марзу буми кишвар, таъмини амнияти оромӣ ва дигар масъалаҳои мубрам масъулон андешаҳояшонро иброз намуданд. дар фарҷом аз шаҳрвандон даъват ба амал оварда шуд ки санаи 2 марти соли ҷорӣ дар интихоботи навбатии маҷлиси олӣ ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ фаъолона иштирок намуда бо додани раъи худ ба номзадҳои арзанда дар рушду пешрафти кишвари азизамон тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми сазовори худро гузоранд. дар толори маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии тиббии хатлон вохӯрии номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмадатаи Данғара 36 бо интихобкунандагон баргузор гардид. дар ҷараёни вохӯрии шахси боэътимоди номзад пешбаришуда оид ба ҳадафу мақсад дар самти татбиқи сиёсати давлатӣ ки дар барномаи пеш аз интихоботии номзад инъикос ёфтааст баромад намуд. пас аз муаррифии барномаи пеш аз интихоботӣ масъулин вобаста ба муҳимияти маъракаи интихобот ва нақши он дар рушди давлатдории миллӣ, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ, ҳимояи манфиатҳои давлату миллат, пойдории амнияту оромӣ дар мамлакат ибрози андеша намуданд. аз интихобкунандагон даъват ба амал оварда шуд ки санаи 2 марти соли ҷорӣ дар интихобот фаъолона иштирок намуда ба номзадҳои арзанда овоз диҳанд. дар шаҳри Гулистон ҷиҳати гузаронидани интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқ омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. аз рафти омодагиҳо ба маъракаи муҳими сиёсӣ гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ пешниҳод мегардад. шаҳри Гулистон аз ҷониби комиссияи ҳавзавӣ масъулини участкҳои интихоботӣ баҳри баргузории интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ интихобкунандагон аз номзадҳои пешбаришуда ва барномаҳои пеш аз интихоботи онҳо огоҳ буда вобаста ба баргузории ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар кӯчаю хиёбонҳо ва назди участкҳои интихоботӣ лавҳаҳо мавҷуданд. номзадҳо низ бо интихобкунандагон вохӯриҳо доир менамоянд. рафти кори омодагӣ дар участкҳои интихоботии шаҳри Гулистон нишон дод ки то ин замон рӯйхати интихобкунандагон тартиб дода шуда ҳамаи участкҳои интихоботӣ бо кабинаҳои овоздиҳӣ, қуттиҳои махсус ва дастурамӯлу дигар ҳуҷҷатҳои зарурӣ таъмин мебошанд. ҳамзамон дар участкҳои интихоботӣ хонаи модару кӯдак ва нуқтаҳои тиббӣ ташкил карда шудааст. ҳар шаҳрванде ки ба синни 18 расидааст ҳуқуқи дар интихобот иштирок кардан ва ба номзади мавриди назари хеш овоз доданро дорад. خود این گذراندن انتخابات از آن شهادت می‌دهد که جمهوری تاجیکستان یکی از دولت‌های حقوق بنیاد دموکراتی میباشد. ما شهروندان شهر گلستان امروزها به انتخابات آماده هستیم، زیرا اعضایان کمیسیای участковой حوزه‌ها علاقه به ما دعوتنامه‌ها را آورده دادند. با نامزدهای پیشبری شده شناس هستیم و با برنامه‌های پیش از انتخاباتی آنها شناس گردیده ایم. سنه 2 مارت سال 2025 به انتخابات حاضر شده به نامزدی ارزنده خود آوازهای خود را خواهیم داد. дар шаҳри Гулистон аз ҳавзаи интихоботӣ оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон масчоҳ рақами 18 21 участки интихоботӣ барои овоздиҳии интихобкунандагон ва номзадҳои пешбаришуда ташкил ёфта шумораи интихобкунандагон 29874 нафарро ташкил медиҳад ки аз ин 1100 нафар ҷавонон бори аввал дар интихобот ширкат менамоянд. موافق ترتیب معین شده حالا روند تقسیم خبرنامه‌ها به انتخابکنندگان از طرف اعضای کمیسیای участковی انتخابات در محل‌ها ادامه دارد.
جهت تشکیل و گذراندن انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان، مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و مجلس‌های محلی کاربری طبق نقشه تقویمی به راه مانده شده است. در شهر گلستان شماره عمومی انتخاب کنندگان 29874 نفر را تشکیل می دهد. از آنها 5478 نفر بار اول آوازدهنده می باشند. مسئولین کمیسیای участкаҳои интихоботии шаҳри Гулистон таъкид доштанд, ки тамоми фаъолияти комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавии интихобот барои баргузории интихобот ба таври шаффоф, номзадҳо ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, иштироки баробари аҳолӣ ва овоздиҳӣ ба номзадҳои мавриди назари интихобкунандагон, шароит ва имконияти баробар мувофиқ ба меъёрҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам аст ва барои баргузории интихобот пурра омода мебошанд. дар ҳавза ва участкаҳои интихоботии ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади баргузории интихоботи давати нави вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқ омодагӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ дар ин хусус гузориш медиҳанд. 2 марти соли 2025 интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии халқ баргузор мегардад ва дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баҳри фароҳам овардани шароити якхела ба интихобкунандагон, овоздиҳӣ ба тарафдории номзадҳо аз тарафи ҳавзаи якмандатии интихоботии Бобоҷон Ғафуров 14 ва ҳавзаи якмандатии интихоботии Урунхоҷаев 15 дар ду ҳавза 101 участки интихоботӣ ташкил карда шуда, насби лавҳаҳои тарғиботӣ, огоҳсозии аҳолӣ, тартибдиҳии рӯйхат, дастурамалу дигар ҳуҷҷатҳои зарурӣ, ташкили кабинаҳои алоҳидаи овоздиҳӣ, қуттиҳои махсус то ин муддат ба пуррагӣ анҷом ёфта даъватномаҳо ба интихобкунандагон дастрас гардиданд. Дар участки интихоботӣ рақами 29 воқеъ дар ҷамоати деҳоти Хисеварз, ки барои иштироки сокинони 27 маҳалла пешбинӣ гардидааст, 2038 нафар интихобкунандагон ба рӯйхат гирифта шуданд. дар асоси дастурамал ва нишондод хонаи модару кӯдак, ҳуҷраи ёрии тиббӣ ва ҳуҷраи ҳар як маҷлиси вакилони халқ вилоятӣ, ноҳиявӣ ва дар сатҳи ҷамоат омода карда шуда, участки интихоботии рақами 29 ба гузарондани интихоботи дар пеш истода ба пурра омода мебошад. дар участки интихоботӣ рақами 32 ҳавзаи якмандатии Бобоҷон Ғафуров рақами 14 дар баробари корҳои омодагӣ баҳри баргузории чорабинии муҳими сиёсӣ, хонаи модару кӯдак ва нуқтаҳои тиббӣ ташкил карда шудааст. таъкид гардид, ки дар ҳамин участкҳои интихоботӣ ба таври шаффоф баргузор гардидани ин маъракаи муҳими сиёсӣ мутобиқи қонунгузорӣ ба номзадҳо ва интихобкунандагон имконияти баробар фароҳам аст. дар участкаи интихоботии рақами 32 ҳамагӣ 2997 нафар интихобкунандагон дохил шуда, аз он 66 нафарашон бори аввал интихобкунандагон ҳастанд. хабарномаҳо аллакай дастрасии интихобкунандагон шуда, умед бар он мебандем, ки интихоботи дар пеш истода бо як сатҳи баланд гузашта боз ҳам интихобшудагон барои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи хешро мегузоранд. омодагии сатҳи баланд, баргузории мулоқоту вохӯриҳо, огоҳии аҳолӣ, фароҳам будани шароит баёнгари он аст, ки сокинони шаҳрак ва ҷамоати деҳоти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи даъвати нави вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии халқ фаъолона ширкат менамоянд. сулҳу субот ва ваҳдату ҳамдилӣ аз ҷумлаи муқаддастарин арзиш ба ҳисоб меравад. маҳз ба шарофати соҳибистиқлолӣ ва ваҳдати комил дар саросари кишвар фазои орому осуда ҳукмфармо буда, рушди соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дар заминаи татбиқи барномаҳои давлатӣ таъмин мегарданд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ симои шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба таври шинохтанашаванда тағйир ёфта, сатҳи зиндагии сокинони вилоят низ сол аз сол беҳтар гардида истодааст. ин лаҳза ҳамкорамон Борсултон Азатуллозода аз шаҳри Хорух бо мо дар тамос аст ва вобаста ба ин матлаб бо омӯзгори муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Хорух Фариза Мамадназарова суҳбат меорояд. марҳамат Борсултон.
صلح و ثبات، وحدت و استقلالیت و فضای آرام و آسوده کشور از مسئله‌های کلیدی حکومت مملکت میباشند که امروز مردم خوشبخت و خوشحال کشور زیر این مفهوم‌ها زندگی سازگار و شایسته را صاحب گردیده است. ولایت مختار کوهستان بدخشان در مرحله نو رشد با شرافت صلح و ثبات و استقلالیت و تنجی و آسودگی کشور و پیشروی‌های زیاد نایل گردیده است. گشت و گذار بی ممانعت مردم و قامت افراختن بناهای خوش‌طرح و زمانوی شهادت این گفته‌های بالا میباشند. امروز تصمیم گرفتیم در ارتباط به این موضوع صحبت داشته باشیم با آموزگار مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه برای خوانندگان با لیاقت در شهر خاروق فریضه محمد نظرова. در آغاز خواستیم نظر شما را اوید تنجی و آرامی و آسودگی کشور عزیزمان بشنویم. تشکر زیاد. خیلی درست قید کردید. تنجی و آرامی و آسودگی مملکت به آسانی به دست نآمد. مردم تاجیک برای صاحب شدن صلح و ثبات در کشور، آبادی و آزادی و پایداری کشور یک مرحله مشکلی را طی نمودند و ناگفته نماند که این آبادی، صلح و ثبات، تنجی و آرامی که در فضای تاجیکستان طنین انداز است و مخصوصا با دستگیری های به واسطه پرزیدنت کشورمان محترم امامعلی رحمان توانست که یک مملکتی که الکی قریب به نیستی آمده رسیده ایستاده بود، یعنی از یک برهان از داخل آتش، یعنی که این مملکت را به یک آبادی و آزادی و به صلح و ثبات یعنی آورده رسانید و چنانه که میگند آنچه عیان است حاجت به بیان نیست و چون ما به گرد و اطراف مینگریم البته مردم در این فضای آباد و آزاد صلح و ثبات در کوچه های شهر خاروق قدم میگذارند. مردم خیلی خوشحال و خوشبخت هستند و من نیز یکی از این شهروندان جمهوری تاجیکستان از آن خوشحال هستم که امروز در تاجیکستان ما صلح و امانی، آبادی و آزادگی و دسترخوان مردم پر از ناز و نعمت است و خیلی از این خوشبخت هستم. نقش زنان و بانوان در تحکیم و پایدار و استوار نگاه داشتن استقلالیت و وحدت و تنجی و آسودگی کشور بس و نظررس ارزیابی می‌گردد، زیرا زن مادر تاجیک تربیتگر فرزند میباشد. نسل جوان را محض زنان و بانوان به راه راست هدایت می‌نمایند و اگر نسل نورس و جوان عقل سالم داشته باشد، جامعه سالم نیز از آن وابستگی عمیق دارد و جامعه نیز از آن سالم می‌گردد. در این باره خواستیم فکر و نظر شما را گوش نماییم. البته زن بانو اگر خطا نکنم زن بانوی تاجیک از قدیم صاحب علم و معرفت بودند، زیرا اگر به تاریخ نگریم بزرگان ما را مادران تربیت کردند، خط و سواد آموختند تا به آنی که آنها به مکتب و به دبستان رفتند و زن مادر تاجیک امروز در تمام کارهای حکومت و دولت یعنی سهم خود را میگذارد و پیش از همه زن باید با سواد باشد و کوشش به خرج دادن در کار که در هر یک عائله پیش از همه دختر خود را با سواد کنند، زیرا اگر دختر زن با سواد باشد پس عائله با سواد است، جامعه با سواد است و عموما جامعه پیش می رود. امروزها با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت محبوب کشورمان مقام زن در جامعه بلند برداشته شده است. زنها می توانند در تمام ساحه‌ها کار و فعالیت کنند. حتی زن تاجیک در تمام جهان پرچم تاجیک را با قوه و نیروی ورزشی خود یعنی بلند می بردارد و با سطح دانش و ذکاوت خود، هنرمندی خود زن تاجیک در تمام جهان پرچم تاجیک را، نام تاجیکان را بلند می بردارد و محض این همه با انمی صلح و ثبات، آبادی و آزادی که برای زنها داده شده است از این هویدا است. باور دارم که در برابر من تمام شهروندان جمهوری تاجیکستان، تمام زن و مادران یک آرزو دارند. در کشور محبوب ما همیشه صلح و امانی، آبادی و آزادگی تنتنه کند
дастархони мардум ҳамеша пур аз нозу неъмат бошад, зеро ки мегӯянд агар сулҳ бошад пас дар дили мардум дӯстӣ ҳам пайдо мегардад, агар дӯстӣ бошад кинаю адоват аз дил дур меравад. ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ. бинандагони азиз, итминони комил дорем ки сокинони сарбаланди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон сиёсати сулҳҷӯёна ва хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмонро минбаъд дастгирӣ намуда баҳри гулгулшукуфоии ин ватани азиз боз ҳам саҳмгузор хоҳанд монд. аз 250 иншооти бунёдшавандаи ҷашне ки ба муносибати 35-солагии истиқлолии давлатӣ дар ноҳияи вахш пешбинӣ гардидааст, то имрӯз бештар аз 100 иншоот бо шароиту имконоти муосир ба истифода дода шудааст. дар баробари вусъати корҳои сохтмонӣ имрӯзҳо сокинон тадбирҳои кабудизоркунӣ маҳалро низ ба роҳ монданд. идомаи матлаб дар гузориши исмоили соҳиби назариён ва мусои нурмуҳаммад. сокинони ноҳияи вахш дар самти ободониву созандагӣ таҷрибаи хуб дошта дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тасмим доранд ки аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ ва ҳиссаи арзандаи соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 250 иншооти гуногун таъинотро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд ки дар баробари таъмини инфраструктури маҳал ва муҳайё гардидани шароити муосири кору рӯзгор ҳамчунин садҳо нафар бо ҷойи кор таъмин мегарданд. дар заминаи вусъати корҳои созандагӣ имрӯзҳо таъмиру азнавсозии биноҳои хобгоҳи литсеи касби техникии ноҳияи вахш ва роҳраву дигар иншооти ёрирасони он идома дошта шароити будубоши донишҷӯён ба талаботи давр мутобиқ гардонида мешавад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш корҳои таъмиру азнавсозӣ дар варзишгоҳи марказӣ ва боғи фарҳангу фароғатии ноҳия низ идома дошта бо истифода аз техника ва масолеҳи лозимаи сохтмонӣ даҳҳо нафар ба кор ҷалб гардиданд. дар баробари таъмиру азнавсозӣ ва бунёди иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия бо истифода аз мавсими мусоид дар заминаи амалигардии барномаи кабудизоркунӣ шурӯъ аз даромадгоҳи маркази ноҳия, шафати роҳҳо, гулгашту хиёбон, назди ташкилоту муассисаҳо ва дар маконҳои ҷамъиятӣ ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ва гулу буттаҳои рангоранги ороишӣ бо риояи талаботи парвариш шинонида шуда зебогии атрофро таъмин менамояд. тавре сокинон иброз менамоянд маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус сокинони ноҳияи вахш гардидааст ва сокинон тавассути меҳнати натиҷабахшу анҷоми иқдомҳои созанда сол аз сол ба зиндагии шоиста ноил гардида истоданд. исмоил соҳибназариён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи вахш, ахбор. дар ноҳияи рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 307 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шуда давоми 3 соли охир аз ин шумора 231 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар 97 иншооти боқимонда идома дорад. гузориши Дигули Маҳмуд. дар ноҳияи рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар партави дастур ва ҳидоятҳои созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёди даҳо иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ аз қабили меҳмонхона, манзилҳои истиқоматӣ, марказҳои тиҷоратӣ, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ ва роҳу хатҳои об амалӣ шуда истодааст, то бадин васила маҳалли зист, деҳаву шаҳрак боз ҳам ободу зеботар шуда дар ин замина ҷойҳои нави корӣ муҳайё гардад. аз 307 иншооти ба нақша гирифта шуда давоми 3 соли сипарӣ гардида 213 иншооти гуногун ба истифода буд. аз ин шумора 178 иншооташон соҳибкорон сохта ба истифода шуданд ки бештари онҳо мактабу умрӯи тиббӣ, хатиёти фушокӣ ва асфалтпӯш кардани роҳҳоро дар бар мегиранд. дар раванди корҳои ободонӣ саҳми соҳибкорони ватандӯсту ободкор хеле ҳам назаррас мебошад. аз ҷумла дар маркази шаҳраки ғарм соли дуюм аст ки аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони 6 бинои баландошёна ҷараён дошта иншооти бунёдшаванда асосан барои хонаҳои истиқоматӣ, марказҳои тиҷоратӣ, меҳмонхона ва ташкили коргоҳҳои хурд пешбинӣ шудааст.
солҳои охир аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ ва бунёди даҳо иншооти хуштару баландошона ва дигар инфрасохтори замонавӣ симои маркази маъмурии ноҳияи Рашт шаҳраки Ғарм хеле ҳам ободу зебо шуда ҳамаи ин ободкориҳо барои таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст. то ҳамин давраи соли ҷорӣ корҳои сохтмонӣ дар бештари иншооти баландошона дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта бо мақсади суръат бахшидани корҳои ободонӣ соҳибкорони ватандӯст ба бунёди якчанд биноҳои хуштару замонавии баландошонаи дигар оғоз намуданд. аз 307 иншооти бунёдшаванда ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии кишвари азизамон 258 иншооти таъиноти гуногун аз ҳисоби маблағҳои бахши хусусӣ бунёд шуда истодааст ки 84% нақшаро ташкил медиҳад. сохтмони бинову дигар иншооти бунёдшаванда дар маркази шаҳраки Ғарм аз рӯи нақшаи генералӣ ва бо назардошти муассисаи таълимӣ, боғчаи кӯдакона, толору майдончаҳои варзишӣ ва дигар инфрасохтори иҷтимоиву коммуникатсионӣ роҳандозӣ мегардад то иншооти бунёдшаванда ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ ва бехатарии шароити маҳал пурра ҷавобгӯ бошанд. ҳамин тавре корҳои созандагӣ дар дигар иншооти ноҳияи Рашт аз рӯи нақша ҷараён дошта садҳо нафар коргарон ба корҳои сохтмонӣ машғул мебошанд то иншооти бунёдшаванда дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд ба истифода дода шаванд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. имрӯз бо мақсади корбарии васеи ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ташкилотҳои қарзии молиявӣ навъҳои гуногуни хизматрасонии пардохтиро пешниҳод намуданд. барои пур кардани суратҳисобҳои бонкӣ, кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронии муштариён аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва агентҳои бонкии пардохтии онҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 9000 терминали худкор дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ насб карда шуданд. ҳамкорам Одлишод Ҳакимзода ин матлабро муфассал шарҳ медиҳанд. марҳамат Дилшод. ташаккур. салом бинандагони гиромӣ. 28 декабри соли 2024 дар паём ба Маҷлиси олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд ки то охири соли 2025 пардохтҳои ғайринақдӣ дар соҳаҳои буҷетӣ ва хизматрасониҳои давлатӣ пурра таъмин карда шаванд. имрӯз аҳолии кишвар имкон дорад ки бо истифода аз суратҳисобҳои бонкӣ, кортҳои пардохтии бонкӣ, заминбарномаҳои мобилӣ, хизматрасониҳои интернет эквайринг ва дигар воситаҳои пардохтии ғайринақдӣ ки аз ҷониби низоми бонкӣ таъмин карда шудаанд, маблағи беш аз 500 намуди хизматрасонии давлатиро пардохт намоянд. аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ ба хотири қабули пардохтҳои ғайринақдӣ ва дигар хизматрасониҳо ба мизоҷон ҳамёнҳои электронӣ пешниҳод карда шудааст. мувофиқи маълумот, талаботи истифодаи ҳамёнҳои электронии ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар кишвар бо суръат афзудааст. шумораи умумии онҳо агар дар соли 2023 87 миллионро ташкил дода бошад, ин шумора дар соли 2024 ба 12,1 миллион расидааст ки таносубан 3,4 миллион ҳамёни электронӣ зиёд мебошад. ҳамчунин барои қабули маблағи хизматрасониҳои давлатӣ намудҳои зиёди заминбарномаҳои мобилии ташкилотҳои қарзии молиявӣ мавриди истифода қарор дорад. тибқи маълумоти оморӣ дар соли 2023 миқдори умумии кортҳои пардохтии бонкӣ 6,7 миллионро ташкил додааст. ин рақам дар соли 2024 бошад ба 8,4 миллион корти пардохтӣ баробар гардидааст ки нисбат ба соли 2023 1,7 миллион зиёд мебошад. роҳандозии кӯҳаррамзи ягона имкон дод ки муштариён дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ бо истифода аз ҳамёнҳои электронии дилхоҳ ташкилотҳои қарзии молиявӣ тариқи кӯҳаррамзи ягона пардохти молу хизматрасонӣ аз ҷумла хизматрасониҳои давлатиро ба таври ғайринақдӣ бемамоният анҷом диҳанд. аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ зиёда аз 19,9 ҳазор кӯҳаррамзи ягона бо Бонки Миллии Тоҷикистон мувофиқа шуда дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ аз ҷумла муассисаю ташкилотҳои давлатӣ насб карда шуда
3161 عددی آن مخصوص برای قبول پرداخت‌های خدمت‌رسانی مزدناک دولتی پیش بینی شده است. برای انجام دادن پرداخت‌های غیر نقدی از جانب تشکیلات‌های قرضی مولوی در مرکز خدمت‌رسانی‌های بانکی نقطه‌های سودا و خدمت‌رسانی 11955 ترمینال الکترونی نصب کرده شده است که از آن 5530 پست ترمینال مخصوص برای قبول پرداخت‌های غیر نقدی خدمت‌رسانی‌های دولتی استفاده می‌شود. برتریت گزارش با حساب برابرکنی غیر نقدی در آن است که هر یک شخص می‌تواند در دلخواه وقت تمامی پرداخت‌ها، حق پرداخت خدمت‌رسانی برق، آب، مال و ملک غیر منقول، تمامی نمودهای اندازها، خدمت‌رسانی‌های طبی، جریمه و سقوط‌های حتمی دولتی را سپارد. در سال 2024 با استفاده از واسطه‌های الکترونی پرداختی، کارت‌های پرداختی بانکی و همیان‌های الکترونی 92.4 میلیون عملیات غیر نقدی و مبلغ 3.4 میلیارد سومانی گذرانده شده است که این نشان دهنده ها نسبت به سال 2023 از روی شماره 61.7% و از روی حجم عملیات گذرانده شده 95.3% افزایش یافته است. گزارش به حساب برابرکنی غیر نقدی می تواند اجرای تمامی کار و خدمت رسانی ها را در ساحه‌های مختلف ساده و آسان نماید. پیش از همه وقت که از همه قیمت است در زمینه راه اندازی حساب برابرکنی غیر نقدی صرفه شده شفافیت کاربری را تامین می سازد. ادامه اخبار. سال 2024 در ناحیه باباجان غفوروفی ولایت سوغد با مقصد کاهش دادن حجم واردات، تأمین بازار داخلی با محصولات استحصال وطنی و تأسیس جایهای کاری 36 کارگاه و کارخانه نوی صنعتی به کار درآورده شد. حالا در ناحیه 208 کارگاه و کارخانه صنعتی به استحصال مال و محصولات مشغول بوده در رشد اقتصاد ملی سهم نظر است می‌گذارند. معلومات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار و الیاس باباجان. در ناحیه باباجان غفوروف جهت تطبیق همه‌جانبه هدف چهارم ملی صنعتی‌کنی با سرعت کشور، برقرار کردن اقتدارهای بازایستاده و به راه ماندن استحصال محصولات نوی رقابت‌پذیر و وارداتی وصل‌کننده تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند. با این مقصد سال گذشته در ناحیه از جانب صاحبکاران محلی برادران تاجیبایف‌ها با خرج زیاده از 25 میلیون سومانی کارخانه استحصال تجهیزات گرمیدهی، دگ برای روزگار و چراغک‌های روشنی‌دهنده جمعیت دارای مسئولیت محدود تیتان 8888 به کار درآورده شد. در کارخانه با استفاده از خطهای معاصر تکنولوژی که از شرکت‌های با نفوذ چین، ترکیه و روسیه خریداری شده است، در یک سال کارکرد 6000 تن پرتاب آلومینی امکان دارد. در جمعیت دارای مسئولیتش محدود تیتان 8888 6 نمود رادیاتورهای گرمیدهنده، 35 نمود دگ برای روزگار و 3 نمود چراغک‌های روشنی‌دهنده استحصال کرده می شود. قبلا طلبات بازار داخلی با این 3 نمود محصولات اساساً از حساب واردات قانع کرده می شد. مسئولان کارخانه هم نقشه دارند که طلبات بازار را پرره از حساب استحصال وطنی تامین کنند و همزمان در آینده صادراتش را به راه مانند. مؤسسان کارخانه ابراز داشتند که محصولات با دیزاین خاص و صفت بلند استحصال کرده می شود. اینک با نظرداشت طلبات استحصال تجهیزات گرمیدهی رادیاتور بیمتال که به فشار بلند تاب‌آور است به راه مانده شد. اساساً این نمود رادیاتور برای منزل‌های پیش بینی شده است که طریق شبکه متمرکز با گرمی تامین می شوند. با فعالیت منظم کارخانه از این پس امکان است بیشتر از 50% طلبات بازار داخلی با تجهیزات گرمیدهی، دک‌های گوناگون حجم برای روزگار و چراغک‌های روشنی‌دهنده از حساب محصولات خودی تامین کرده شود. اشیای خام آلومینی دوم درجه از حدود جمهوری دسترس گردیده در پیچ‌های مخصوص گداخته می شود و روند اجرای کارهای مربوط به قالب‌بندی، سوخته‌سازی، رنگ و بار، نصب قسم‌های الهیده، اینچنین بند و بست محصولات تیار در کارگاه‌های الهیده مطابق به معیار و طلبات زمان امروز صورت می‌گیرد. این زمان در جمعیت 100 نفر با کار دائمی تامین بوده محصولات وارداتی وصل‌کننده از قبیل دیک‌های روزگاری، رادیاتورهای گرمیدهی و چراغک‌های روشن‌دهنده استحصال کرده می‌شود. محصولات اساساً از
алюминиевой дуюм дараҷа истеҳсол карда барои талаботи бозори дохила ва содирот пешбинӣ шудааст. мақсади асосии муассисон баланд бардоштани сифат, паст кардани нархҳо ва қонеъ гардонидани дархосту ниёзи мизоҷон тадриҷан ворид шудан ба бозорҳои кишварҳои ҳамсоя ва хориҷӣ дур мебошад. масъулони корхона азм доранд ки дар оянда талаботи аҳолӣ ташкилоту муассисаҳои кишварро ба инобат гирифта ҳаҷму номгӯи маҳсулотро зиёд намоянд ва дар шаҳрҳои душанбе, хуҷанд, бохтар ва хорух мағозаҳои фирмавии худро таъсис диҳанд. ҳамзамон ҷиҳати содироти маҳсулоти тайёр, таҷҳизоти гармидиҳӣ, дег ва чароғакҳои равшанидиҳанда ба хориҷи кишвар нақшаҳо таҳризӣ гардида, дар ин самт бо як қатор ширкатҳои тиҷоратии хориҷи кишвар шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст. ба кор даровардани корхонаи саноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тикан 8888 дар роҳи рушди истеҳсолоти ватанӣ, инчунин ташкили ҷойҳои кории нав иқдоми муҳиму саривақтӣ дониста мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ахбор. ҷиҳати саривақт ва босифат гузарондани кишти зироатҳои кишоварзӣ ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои санҷишиву омодасозии техникаву таҷҳизоти кишоварзӣ роҳандозӣ мегардад. дар ин замина кишоварзону механизаторони ноҳияи Фархор барои оғози мавсими нави киштукори баҳорӣ омодагии ҳамаҷониба дида техникаҳои кишоварзиро аз санҷиш гузарониданд. гузориш дар ин хусус. дар баргузории маъракаи хати тайёри техника ки дар ноҳияи Фархор роҳандозӣ шуд, масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Фархор, намояндагии вазорати кишоварзӣ, корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг, роҳбарони ҷамъиятҳои деҳот, хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолӣ ва дигар фаъолони соҳа ширкат варзида аз ҳолати кории техника ва мошиноти кишоварзӣ дидан карданд. зимни санҷиш маълум гардид ки техникаву мошиноти кишоварзии хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъиятҳои деҳоти ноҳия ба мавсими нави кишту кори баҳорӣ ҳамаҷониба омодаанд. ташкилу баргузории ин қабил чорабиниҳо ба деҳқонону механизаторон имконият медиҳад ки вобаста ба мушкилоту дастовардҳои меҳнатии худ мубодилаи афкор намуда, ба ин васила мушкилоти ҷойдоштаро бо маслиҳати мутахассисон бартараф созанд. дар заминаи дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумати кишвар, хоса пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастрасии хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кулоби вилояти Хатлон ба техникаҳои гуногуни кишоварзӣ яке аз масоили муҳиму саривақтӣ маҳсуб мешавад, хубтару беҳтар гардида истодааст. баъд аз шиносоӣ аз ҳолати кори техника ва мошиноти кишоварзӣ, роҳбарияти ноҳия ва меҳмонони чорабинӣ бо кишоварзону механизаторон ҷамъ омада зикр доштанд. таъмини амнияти узуқаворе ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, аз фаъолияти босамари деҳқонону кишоварзон ва механизаторон вобастагии зич дорад. дар ин робита зарур шуморида шуд ки механизаторон техникаҳои худро сари вақт аз санҷиш гузаронида омодаи кори саҳро намоянд. дар охир як зумра механизаторон бобати саҳмгузорӣ дар рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини амнияти узуқавории мамлакат қадршиносӣ карда шуданд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. дар шароити дигаргуншавии иқлим, шинонидани ниҳол ва сабзу хуррамгардонии табиат муҳимтарин василаи пешгирӣ аз баландшавии ҳарорат ва таъмини ҳаёти осуда ба ҳисоб меравад. ҳоло дар доираи татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар мамлакат шинонидани ниҳоли дарахтони сояафкану ороишӣ ва ба шаклдарории дарахтону токзор идома доранд. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. бо ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои шоистаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, тадбирҳои сабзкориву хуррамгардонӣ дар ҳудуди пойтахти мамлакат пайваста амалӣ карда мешаванд. ба ин раванди созанда кормандони вазорату кумитаҳо ва муассисаю ташкилот бо ҳисси баланди масъулияти шаҳрвандӣ ҳамроҳ шуда кӯчаю маҳал, хиёбон ва боғу гулгаштҳоро тозаю озода ва сабзу хуррам мегардонанд. кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ дар баробари пешбурди сиёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ ҳамчунин ҷиҳати ободу зебо ва кабудизоркунию сабзгардонии муҳити атроф вазифадор шудаанд. дар ҳамин замина масъулону кормандони корхонаҳои тобеи ташкилоти кумитаи хоҷагии манзилию коммуналии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯчаи ба номи Алишер Навоии шаҳри Душанбе ниҳолони дарахти ороишии сузанбарг шинониданд. ниҳолон бо талаботи агротехникӣ шинонида шуда, дар пояи ҳар як ниҳоли шинонида шуда пору ва доруҳои минералӣ илова карда шуд.
که برای سبزش و نشء و نمای نهالها مساعدت می‌نماید. تدبیرهای کبودیزارکنی در راه تأمین محیط تازه اکولوژی توسط شنانیدن درختان همیشه سبز و آرایشی و به شهر سبز تبدیل دادن شهر دوشنبه مساعدت می‌نماید. در مرحله یکم در اساس تجربه علمی این موضوع برای نهالشناسی مطابق گردانیده می شود. اجرای سفارش های حکومت کشور و شناندن نهال درختان سایه افکن و آرایشی سالهای اخیر از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه امکان فراهم آورد که پایتخت مملکت به شهر سبز تبدیل یابد. حالا با استفاده از روزهای مساعد تدبیرهای سبز و خرمگردانی ادامه دارد. شناندن نهال از جمله آیین‌های اساسی نوروز به حساب می رود و در دایره آمادگی به این تدبیر سطحی بین‌المللی تشکیلات و مؤسسه‌های حدود پایتخت نیز سهمگذاری می‌کنند. همین گونه تدبیر حالا از جانب وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان و دانشگاه اگراری تاجیکستان جریان دارد. در حدود ناحیه اسماعیل زمانی آن موضعی که برای دانشگاه جدا شده بود کارهای آبادانی یعنی نهالشناسی آغاز گردید. آن نهال‌هایی که در این موضع منتخب کرده شده بودند یعنی آموزش گذرانده شد و بعداً آن نهال‌ها دسترس گردید و امروز هیئت پروفسوران و آموزگاران با یک دلگرمی برای آباد کردن یک گوشه دیارمان کارهای نهالشناسی را ادامه دارد. امروز هدف به آن روانه کرده شده است که توسط اجرای سنت‌های جشن نوروز و تحکیم کارهای سبزگردانی زیبایی دوچندی شهر دوشنبه تامین کرده شود. این کار مهم در دایره تطبیق برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 از جانب هیئت آموزگاران و دانشجویان دانشگاه اگراری تاجیکستان صورت می‌گیرد. در مرحله اول زمین از سنگ و پرتو تازه کرده شده برای شناندن نهال مطابق گردانیده می‌شود. استفاده تجربه علمی و عملی در شرایط دیگرگونشوی اقلیم مهم و سریع عنوان می شود. با مقصد آبادانی و زیبا کردن طبیعت حدود جمهوری تاجیکستان برنامه دولتی کبودیزارکنی تا سال 2024 به تصویب رسانده شده است که با این مقصد وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان تصمیم گرفته است که در موضع جداگرده که در حدود شاهراه دوشنبه چنار در ناحیه اسماعیل زمانی واقع گردیده است کارهای آبادانی را به انجام رساند. شهرت دوشنبه همچون شهر سبز و پیشرفته سالهای آخر بالا می رود. ادامه همین گونه تدبیرها در دایره نقشه چاره‌بینی های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به سبز و خرمشوی و زیبایی دوچندی پایتخت کشور مساعدت می کند. در ولایت سوخت برگزار نمودن نمایش فروش نهال، کوچت و تخمی گل و زراعت کشاورزی به حکم عنعنه درآمده همه ساله این چاره‌بینی مهم در سطح بلند برگزار کرده می شود. این تدبیر که با مقصد وسعت بخشیدن معرکه سبزکاری آبادانی و رسانیدن یاری عملی به خواجگی کشاورزی و اهالی عملی کرده می شود، امسال در نزد میدان تئاتر به نام کمال خوجندی دایر شد و کشاورزان شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت نهال درختان میوه دهنده، همیشه سبز و آرایشی و گل و بوته‌ها را پیشکش خریداران نمودند. نمایش فروش نهال، تخمی و گل و بوته‌های آرایشی که امروز در شهر خوجند مرکز ولایت سوخت صورت گرفت، 7 خواجگی کلان نهال پروری و 50 خواجگی‌های انفرادی شخصی بیش از 700,000 بیخ نهال‌های آرایشی سایه افکن و میوه دهنده و خواجگی داران و باغپروران پیشنهاد داشتند. برگزاری نمایش فروش نهال، گل و بوته‌های آرایشی پیش از همه در سمت وسیع نمودن میدان باغ و تاق و وسعت کارهای سبز و خرمگردانی در شهر و ناحیه‌های ولایت نقش مهم داشته، در این روز خواجگی‌های دولتی نهال پروری و شخصان علاهیده نهال‌های به اقلیم محل مطابق پیوندی میوه دهنده را پیشنهاد کرده، عالمان و متخصصان طرز شنانیدن، منطقه موافق و شکل دراری و دیگر طرزهای زیاد کردن میدان باغ و حاصلناکی به خواجگی‌ها و اهالی توصیه‌ها می‌دهند. نهال درختان میوه دهنده همیشه سبز و آرایشی و گل و بوته‌هایی که در اینجا پیشکش ساکنان و باغپروران کرده شد، دارای سرتیفیکات صفت بوده، اساساً در حدود ولایت پرورش کرده شده است. در شهر و ناحیه‌های ولایت در برابر تشکیل باغ‌های نو، برقرارسازی باغ و تاکزار کهنه و در زمینه آن زیاد نمودن میدان باغ‌های اینتنسیوی، سوپر اینتنسیوی توجه خاصه روانه شده است. همزمان جهت بنیاد و برقرارسازی جنگل در منطقه‌های کوهی میدان خوج از طرف مؤسسه دولتی خواجگی جنگل نیز نهال‌های برای در قطعه‌های خالی شنانیدن پیشنهاد گردید. در چاره‌بینی امروزه بابت شناسایی اشتراکچیان نمایش با اصول‌های تشکیل مبارزه بر ضد حشرات ضرررسان و کسلی‌ها، شنانیدن، پیوندکنی و به شکل دراری درختان نکته‌های مصلحت‌دهی تشکیل گردیده و ساکنان توصیه‌های سودمند داده شد.
таъкид бояд намуд ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд давоми солҳои 2022-2026 ташкилу барқарорнамоии 10,000 гектар боғҳои мевадиҳанда ба нақша гирифта шуда ҳар сол то 1000 гектар боғи нав ташкил ва 800 гектар боғҳои кӯҳна барқарор карда мешаванд. дар баробари пешниҳоди зиёда аз 700,000 бех неҳоли мевадиҳанда, сояафкану ҳамешасабз ва гулу бутаҳои ороишӣ дар неҳолхонаҳои хоҷагиҳои давлатӣ ва шахсӣ ва миқдори зиёд неҳолҳо мавҷуд буда, таъкид гардид ки бунёди боғу тогзор ва анҷоми корҳои сабзкорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҳисоби неҳолҳои неҳолхонаҳо таъмин карда мешавад ва сокинон боғпарварон имконият доранд бо истифода аз он дар дастрасӣ ба неҳолҳои хушсифат мушкилӣ надошта бошанд. маҳз ташкили чунин намоиш, муаррифии хоҷагиҳо, дарёфт ва дастрасии хоҷагиҳо, боғпарварон ва аҳолӣ ва неҳолҳои ба обу иқлими маҳал мутобиқ мебошад. масоҳати боғу тогзор дар ҷамоати деҳоти алмосии шаҳри ҳисор 501,8 гектарро ташкил медиҳад. аз ин минтақаи боғдорӣ ҳамасола дар баробари таъмини бозор ангуру меваи тоифии гулобию гелосҳои пешпазаку миёнапаз ба хориҷи мамлакат содирот мегардад ки талабот ба онҳо сол аз сол зиёд аст. риояи технологияи парвариш, ҳавасмандӣ ва иқлими созгор имкон медиҳад ки ҳамасола масоҳати боғу тогзор зиёд карда шавад. ҳоло боғдорон бо истифода аз рӯзҳои мусоид ба шаклдарории тогзор ва боғотро гузаронида истодаанд. шаклдиҳӣ аз зумраи чорабиниҳои муҳими агротехникӣ мебошад ки сари вақт аз рӯи қоидаи боғдорӣ гузаронидани он нашъунамои дарахтон, самаранокӣ ва сифати маҳсулоти боғу тогзорро таъмин менамояд. боғдорон ҳамасола ба шаклдарории дарахтонро тирамоҳу рӯзҳои мусоиди зимистон ва аввали баҳор мегузаронанд. 38 гектар тогзор дар рӯзҳои мусоид чанд рӯзи охир гузаронида шудааст. ҷамоати деҳоти алмосӣ минтақаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, имрӯз мардум дастаҷамона ба буридани ва ғизо додани дарахтон машғул мебошанд. дар ҷамоати деҳоти алмосӣ аслан ангури тоифӣ ва дарахтони себ, олу, гелос мақсад парвариш карда мешавад. ба андешаи коршиносон буридани шоху навдаҳои зиёдатӣ имкон медиҳад ки ҳосилнокӣ зиёд, таркиби кимиёвии мева хуштам, ҳаҷми мева калон ва сифаташ баланд гардад. дар майдони 245,3 гектар тогзори дар ҷамоати деҳоти алмосӣ мавҷуд буда, кишоварзон дар баробари ба шаклдарории инчунин дигар корҳои вобаста ба мавсимиро низ идома дода истоданд ки ин барои рӯёнидани ҳосили баланд мусоидат менамояд. имрӯз дар шаҳри душанбе бо иштироки масъулини кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва академияи миллии илмҳои тоҷикистон ҳамоиши байналмилалии илмӣ амалии саҳми занон дар рушди илм баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. конференсияи мазкур ҳамасола дар сатҳи ҷумҳурӣ доир гардида, имсол низ бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва созмони милали муттаҳид занон ба сатҳи байналмилалӣ бароварда шуд ва нахустин конференсияи байналмилалии илми амалӣ арзёбӣ мегардад. конференсияи мазкур дар заминаи бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ва бахшида ба рӯзи байналмилалии занону духтарон дар илм доир гардид. дар ҳамоиш муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, масъулини кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва олимону коршиносон иштирок намуданд. зимни чорабинии масъулин аз сиёсати илмпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва нақши меҳварии занону бонувони олим ва ихтироъкор дар пешрафти илми муосири тоҷик, дастовардҳои илмии занону бонувон дар риштаҳои мухталифи илмӣ ибрози назар намуда, дар сатҳи байналмилалӣ доир гардидани онро қадами устувор дар роҳи боло рафтани нақши занону бонувон дар рушди илм арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки имрӯз занону бонувони тоҷик бо дастовардҳои илмӣ ва ихтироъоти нодири худ барандаи ҷоизаҳои байналмилалӣ гарда илми тоҷикро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар мебошанд.
зикр карда шуд ки олимони тоҷик аз ҳисоби занон ва ихтироъкорон ҳамчун фаъолини ҷомеа насли наврасу ҷавони кишварро пеш аз ҳама дар роҳи хештаншиносӣ ва омӯзиши илмҳои дақиқ табиӣ ва риёзӣ роҳнамоӣ кунанд. Конференсия дар ду бахш ҷаласаи пленарӣ ва бахши илмҳои дақиқ ва табиатшиносӣ ҷараён гирифта дар он дастоварду муваффақиятҳо ва пажӯҳишу ихтироъотҳои илмии олимони тоҷик аз ҳисоби занони ҷумҳурӣ муаррифӣ гардид. Баргузории чунин чорабиниҳои илмӣ ба пажӯҳишгарони ҷавон, аспирантону магистрантон заминаҳои нави илмиро муҳайё намуда, шумораи беши ҷавондухтаронро ба анҷом додани корҳои илмӣ ҳидоят мекунанд. идомаи ахбор. бо мақсади огоҳии ҳарчи бештари ҷавонон аз таъриху фарҳанги ниёгон ва баландбардоштани маърифати суханварии донишҷӯён дар Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни шоҳномахонӣ баргузор гардид. хабарнигорони мо аз ҷараёни ҷанбаси ин озмун гузориш медиҳад. асари безаволи шоҳномаро шоири классики тоҷик Абулқосим Фирдавсӣ дар муддати беш аз 30 сол навишта, ин асар бузургтарин шоҳасари ҷаҳон дониста мешавад. Идеяи асар даъвати халқ ба якдилӣ, тарғиби некӣ ба аҳли меҳнат ва омӯхтани илму ҳунар мебошад. Бо мақсади огоҳии ҳарчи бештари ҷавонон аз таъриху фарҳанги ниёгон ва баланд бардоштани маърифати суханварии донишҷӯён дар Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни умуми академиявии шоҳномахонӣ ҷамъбаст гардид. шӯҳрату эътибори Фирдавсӣ ва шоҳномаи ӯ хеле бузург буда дар таърихи адабиёти ҷаҳон ҳамчун асари қаҳрамонӣ шӯҳрати ҷовидонӣ касб намудааст. Фирдавсӣ дар шоҳнома оид ба мавзӯъҳои панду ахлоқӣ, ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, некию накӯкорӣ, ростгӯӣ, донишу хират, танқиди ҷаҳолат ва ситамкорӣ, ҳифзи ватан ва муҳаббат ба он таъкидҳои зиёд намудааст. Ба ақидаи шоир некию накӯкорӣ яке аз хислатҳои наҷиби инсонӣ ба шумор меравад. Аз ин рӯ ӯ тавассути ин асари безавол ба аҳли башар тавсия додааст ки ба ҳамдигар меҳрубон бошанд ва танҳо некӣ кунанд, зеро амали нек ҷовидонӣ аст. дар озмун донишҷӯёни курсҳои 1 то 4 факултетҳои идоракунии давлатӣ, дипломатия, сиёсат ва ҳуқуқшиносии академия иштирок намуда, байни ҳам рақобат намуданд. иштирокчиён бо донистани на кам аз 200 байт аз достонҳои шоҳнома, қироати ифоданок ва дурусти байтҳо, шарҳу тавзеъи мазмуни мисраҳо ва қобилияти хуби луғатдонӣ аз ҷониби ҳайати ҳакамон баҳогузорӣ шуда 3 нафари онҳо бо бартариятҳо ғолиб эълон карда шуда, бо диплому ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравие ки аз ҷониби раёсати академия омода шудааст, қадрдонӣ карда мешаванд. бо мақсади ҷалби довталабон, хатмкунандагони синфҳои 9 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади ҷалби довталабон, хатмкунандагони заминаи синфи 9 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. дар ин рӯз хатмкунандагони заминаи синфи 9 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ҳудуди ноҳияҳои Шоҳмансур, Исмоили Сомонӣ, Фирдавсӣ, Сино ва Рудакӣ бо теъдоди умумии 2143 нафар иштирок намуда, бо шароиту имконоти таҳсил дар коллеҷ шинос шуданд. довталабон зимни шиносоӣ дар муассиса аз тамоми синфхонаҳо, озмоишгоҳҳо, китобхона, хобгоҳ ва парки технологии коллеҷ дидан намуданд. аз ҷониби комиссияи қабул ба ҳар яки онҳо варақаи тарғиботӣ супорида шуд. омӯзгорону масъулин ба довталабон баъди шиносоӣ бо шароити таҳсил дар коллеҷ вобаста ба интихоби касб ва ихтисосҳо андешаҳояшонро иброз намуда, нисбат ба идомаи таҳсил дар ин муассиса изҳори ҳавасмандӣ карданд. дар литсеи президентӣ барои хонандагони болоёхати Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ ба муносибати 25-солагии рӯзи таъсисёбии созмони хонандагони ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Исмоили Сомонӣ баргузор шуд. гузориш дар ин хусус.
дар доираи нақша чорабиниҳои ҳафтаи созмони хонандагони литсеи президентӣ барои хонандагони болаёқати тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ ба муносибати 25-солагии рӯзи таъсисёбии созмони хонандагони ҷумҳурии тоҷикистон ба номи исмоили сомонӣ доир шуд. дар чорабинии масъулони литсеи намояндаи маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, аъзоёни шӯроҳои созмони хонандагони ноҳияи синои шаҳри душанбе ва навъаъзошавандагону омӯзгорони муассиса иштирок намуданд. зимни баргузории ҳамоиш дар вазъияти тантанавӣ 100 нафар хонандаи литсей тибқи тартиб ба сафи зинаҳои созмони хонандагон қабул шуданд. ин тадбир барои тарбияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва баланд бардоштани дарки масъулиятшиносии наврасон нақши муҳим мегузорад. созмони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи исмоили сомонӣ 26 феврали соли 2000 таъсис ёфта бо фаъолияти самарабахш дар тарбияи насли худогоҳу хештаншинос саҳм мегузорад. ба истиқболи 25-солагии рӯзи таъсисёбии созмони хонандагони ҷумҳурии тоҷикистон ба номи исмоили сомонӣ дар литсеи озмунҳои расми беҳтарин, синфи беҳтарин аз рӯи фаъолият бо созмони хонандагон, беҳтарин раиси созмони хонандагон, иншои беҳтарин дар мавзӯи таърихи пайдоиши созмони хонандагон, шайпурнавоз ва наққоранавози беҳтарин гузаронида шуда ғолибон қадрдонӣ шуданд. хабарҳои хориҷи мамлакат. дар пойтахти Ботсвана шаҳри Габароне дар пай боришот обхезӣ ба амал омад. бар асари ин ҳодисаи табиӣ 7 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. дар Филиппин пахшшавии табларзаи денги ба қайд гирифта шуд. тибқи маълумот аз аввали соли ҷорӣ то ҳол беш аз 43 000 ҳолати сироятшавии сокинон ба табларзаи мазкур ба қайд гирифта шудааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. تعداد ҳалокшудагон бар асари тӯфон ва обхезии шадид дар минтақаҳои қисми ҷанубу шарқии Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба 21 нафар расид. давоми 2 ҳафта мешавад ки дар минтақаҳои гуногуни штатҳои Кентуки, Ҷорҷия, Вирҷиния ва Теннесси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико боришоту обхезӣ қатъ намегардад. аз обхезии шадид бештар штати Кентуки ва Ҷорҷия зарар диданд. обхезӣ боиси корношоям гардани хатои интиқолии нерӯи барқ шуд. дар натиҷа ҳазорон нафар аз истифодаи барқ маҳрум монданд. тӯфон ба фаъолияти роҳи оҳан ва фурудгоҳҳо халал ворид карда боиси ба таъхир ва қатъ гардани парвози ҳавопаймоҳо ба даҳҳо хатсайри дохилӣ шуд. ҳолати пешомада боиси дар мондани садҳо мусофирон гардид. ҳамзамон дар пайи боришоти обхезӣ фаъолияти боғчаҳои кӯдакона қатъ карда шуданд. барои бартараф кардани оқибатҳои тӯфони обхезӣ кормандони хадамоти коммуналӣ сафарбар карда шуданд. дар минтақаи сабунчии ҷумҳурии Озарбойҷон 15 нафар аз истифодаи нӯшокии пастсифати спиртӣ ба ҳалокат расида, чанд каси дигар бо нишонаи заҳролудшавӣ дар беморхонаҳо бистарӣ карда шуданд. дар робита ба ин кормандони мақомоти полис дар рафти амалиёти ҷустуҷӯӣ чанд нафарро бо гумонӣ даст доштанд дар фурӯши машруботи пастсифат боздошт карда, дар ҳаҷми калон аз онҳо зарфҳои дорои нӯшокии пастсифати спиртиро ёфт ва мусодира намуданд. оид ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ кушода шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. дар пойтахти Ботсвана шаҳри Габароне боришот обхезиро ба амал овард. бар асари офати табиӣ 7 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. дар пайи боришот таҳхона, ошунаҳои якуми binӯҳои истиқоматию маъмурӣ зери об монданд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. ҳамчунин дар натиҷаи обхезии шадид фаъолияти муассисаҳои таълимии миёна ва боғчаҳои кӯдакона қатъ карда шудааст. туғёни об хатои интиқоли нерӯи барқро корношаям карда, роҳу пулҳои мошингардро хароб намуд ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба чанд минтақаи аҳолинишин ғайриимкон гардидааст. ҳавошносон изҳор медоранд ки эҳтимол дар баъзе аз минтақаҳои шаҳри Габароне боришот чанд рӯзи дигар идома ёбад. барои бартараф намудани оқибатҳои боришоти обхезӣ кормандони хадамоти коммуналӣ фаъолият доранд. дар ҷумҳурии демократии Конго хуруҷи бемории номаълум ба қайд гирифта шудааст. ба гуфтаи коршиносон дар кишвари мазкур аз оғози моҳи феврали соли равон то кунун дар қисми шимолу ғарбии ин кишвар бар асари сироят шудани сокинон ба бемории номаълум 52 нафар ба ҳалокат расида, 943 каси дигар ба ин беморӣ мубтало шуда дар беморхонаҳо бистариянд. нишонаҳои бемории ин табларза дарди сар ва дарди буғумҳо мебошад. дар бисёре аз минтақаҳои Африқо, Амрикои ҷанубӣ ва Осиёи ҷанубу шарқӣ хатари гирифтор шудан ба ҳар гуна бемориҳои сироятӣ вуҷуд дорад. дар давоми 5 соли охир хуруҷи ин беморӣ дар Африқо ва Амрико низ ба қайд гирифта шудааст.
дар филиппин пахшавии табларзаи денге ба қайд гирифта шуд. Тибқи иттилои вазорати тандурустии Филиппин аз аввали соли ҷорӣ то ҳол беш аз 43 000 ҳолати сироятшавии сокинон ба табларзаи мазкур ба қайд гирифта шудааст, ки ин нишондод нисбат ба соли 2023 50% зиёд мебошад. Олимони соҳаи тиб сабаби паҳншавии табларзаи денгеро дар гармшавии иқлим рабт медиҳанд, зеро гармӣ боиси чанд маротиба тезтар тавлид шудани магазҳо мегардад. Магазҳо паҳнкунандаи асосии табларзаи денге мебошанд. дар ҷопон вулқони Сакурадзима хуруҷ кард. Чангу хокистари он ба баландии 1600 метр дар фазо паҳн гардид. Мақомотдорони маҳаллӣ иброз медоранд, ки фаворазании вулқон ба парвози ҳавопаймоҳо хатар надорад, аммо ба сокинону сайёҳон тавсия дода шудааст, ки аз рафтан ба наздикии вулқон муваққатан худдорӣ намоянд. Сакурадзима яке аз вулқонҳои фаъол ва хатарнок дар ҷопон маҳсуб мешавад. давоми солҳои охир дастовардҳои варзишгарони тоҷик аз мусобиқаҳои байналмилаливу ҷаҳонӣ бештар гардидааст, ки бешак натиҷа ва самари тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди намудҳои гуногуни варзиш дар мамлакат мебошад. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс байни наврасон, ки дар Қазоқистон баргузор гардид, 6 медал аз ҷумла 2 медали тилло ба даст оварданд. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс байни наврасони 15-16 сола, ки дар ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид, 6 медал, 2 медали тилло ва 4 медали биринҷӣ ба даст оварданд. мусобиқаи мазкур бо иштироки варзишгарони наврас аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Федератсияи Русия рӯзҳои 20-23 феврал дар шаҳри Уралски ҷумҳурии Қазоқистон доир гардид. дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс мушзанҳо аз рӯи 14 дараҷаи вазнҳо байни ҳам рақобат намуда беҳтаринҳо бо ҷоиза ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. аз байни варзишгарони тоҷик аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон Беҳрӯз Умаров ва Амир Нозимов медали тиллои ин мусобиқаи байналмилалиро ба даст оварданд. Беҳрӯз, ки дар вазни 48 кило бар ҳамаи рақибонаш дастболо шуд, ба финал роҳ ёфт. вай дар рақобати ниҳоӣ Роман Соловьёвро аз Русия шикаст дода ҷои аввалро соҳиб гардид. Амир Нозимов дар вазни 75 кило дар финал ба Мирхон Дукиев қазоқ пирӯз шуд ва медали тиллои мусобиқаро ба даст овард. давоми солҳои охир дастовардҳои варзишгарони тоҷик аз мусобиқаи байналмилаливу ҷаҳонӣ бештар гардидааст, ки бешак натиҷа ва самараи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди намудҳои гуногуни варзиш дар мамлакат мебошад. бовар аст, ки дар ҷавоб ба дастгирӣ ва ҳавасмандсозиҳои пайвастаи варзишгарон аз ҷониби давлату ҳукумати мамлакат, варзишгарони тоҷик дар дигар мусобиқаҳо низ фаъолона иштирок намуда бо гирифтани ҷойҳои намоён парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардошта шарафи миллату давлати хешро ҳимоя мекунад. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.